Европа дигар кор бош. Бача матраф ту Москва нара ғам метиян уҷа ба худо чанд намуд персипосу ҳам қағамет метиян ки Европа як газоб мекаши зато ба роҳат мекини. Бача Якам падару модар рафтем мамашкара дидам. Хона худам омадам. Гӯш ка ака, мошина тайёр кӯ, ма то ура нарам ҳал накунам хобам намебарам. Ма то анам ҷанвара нагирам ку пилмил шайхалит ҳал накунам хобам намерам. Ягон қапас мем ака пила метиям, пил чамадон дахова. Майла майла. Бача чива намешӯе? Майла хоб. Майла хоб. Анисҷон, бачаҷони ма мара ёд кардӣ? Гап нест. ҷони дадаши ту ҷигари дадаши медонӣ? Ояндаи пешмебурдагии кори ма бачам тӣ фаҳмидӣ? Шеринарай бачаи ма шеринарай. Ма 10 та не, ма 1 та дорам. Ами отат инами хона удар ҳамаи чира ма барои шумо кардам ки ту азоб накашӣ. Мактаба хондестӣ? Дадаҷон. спортзал рафтестӣ? Дадаҷон. Занак? Киҷо да ирум даруд бираса ёдуд кадам? Мардакҷон, шумо дам гирифтам гире наганӣ, ман давида кадам магазин мерам, пилимени мехарам миём. Кашилокум ҳамҷа занак биги ашфанер? Гап Хоб. нест. Май. Кӯ бачам, гиши намонда бошӣ, бирай халдин ягон чӣ биги бихӯ. Майла? Хушканане, мара шум омадагия дига да номеро занг назанед. пирхари шуд кай омадай? Баъд кай мерава? Гапа бисёр накӯ, рафта худам менависонам ё зангат мезанам. Майли хайр. Паспорти тоҷикӣ ма қати правом ҳамҷа боша ку як бинам ё бисмилла. Анис? ҷаби бача? Дадаҷон. Ё акия? Ай устои Бологина. Устои Бологина дар хонаи мо чӣ мекува бача? Атиё чам меомада? Бачам, Давай дада. бо дурӯғ нагӯй ки ҳамеро худат хӯрда бошӣ. Не дадаҷон. Аниқ ҳамсоя меомад хона. Бачам, ман медонам ки Худо нафаҳма. Агар бифаҳма зиндагӣ вайрон мешавад. ман маҷбурам тура бояд савол ҷавоб кунам. Хая ки намефаҳма. ҳамсояи Бологина дар хона қати оча чӣ кор мекард? Дару хона намедонам чӣ кор мекардам, араи хона сир мекардам. Ту қати ма ба телефон гап мезанӣ. Ту хон ту медонӣ бачаи хонаи ту чӣ хеле ту киҷора нигоҳ мекунӣ бачам? Ту чиба мара нагуфтӣ? Мара очам намемонда ки шумо да бигӯ. Медонӣ бачам? Дадаҷон. ҳаёти отат сухт. Аби удалит кунам аҷизума набинам. Бачам, хона удара ба ту меспорам. тура ба худованд, ту бачаи калоне, ту ҳамаи чира мефаҳмӣ. ма тура баъд миём мебарам. Ай марда, куҷо мерем? Ассалому алайкум подписчикҳо, тамошобинони канали Аҳлиддини Фахриддин. Аҳлиддини Фахриддин конкурси хича сар дод. хеле ки медонен дар бозии мо обши 171 дона призае ки 4 та шоҳ ҷоиза. 4 та мошин, 1 миллион конвертҳои пулӣ аз 100,000 сар мешавад то 50,000. ҳамаи шумо метонен ки ба 1000 рубл зиндагитона иваз кунен. Барои чӣ? Нигоҳ кунен шоҳҷоизора. Роста дар Telegram, дар Instagram подписатсия мекунад, соҳиби 20,000 сомон мешавад. кило 30 дона айфони дигай 1 миллион дига конверти пулӣ ай. ҳозир нигоҳам ҳайра чӣ кор мекунам?
бачам рост шаб гуфт фақат ҳамсоя чӣ мекуфт дар хона устод Чӣ гапе мардак тенҷиай? иҷа биё Тенҷиай? иҷа биё пеш биё иҷа биё пеш биё чие давшфанед Мардак чӣ хона ва гап дар шид? хона ва дар гуфтӣ ҳама чӣ гуфтӣ кардам Чӣ гап шид мардак? барои чӣ Тенҷиай? хиёнат кардӣ барои чӣ хиёнат кардӣ чӣ мегаи бачам бихе иҷа биё иси биё ина нигоҳ кӯ зани ношукра Мардак мефаҳмонам. ина нигоҳ кӯ кӣ меомад бачам мефаҳмонам. бачам кӣ меомад устои бологина дар хонаи мо чӣ мекува Мардак Чӣ мефаҳмонам мегӯй да? амаша. Мардак камтар Ида сабр чӣ кун мегӯй? мефаҳмонам. Дурӯғ чира мега. мефаҳмонӣ Дурӯғ дига? мега мардак. ман барои кӣ кор мекардам удабе Мардак мефаҳмонам. мардак. якя дар навдаги ман хеле кору хати машғул будая ман мерафтам хуни ҷигар дар европа кор мекардам барои ту сум меовардам ту чӣ кор мекардая курнамак фикри ҳамин фарзандоно накардӣ нигоҳ кунед Мардак ҷон, накунед. гусам ман ин видеоро дар ҳама ҷо мепартом зани ношукр дидено садқаи намхе хонаву дар кунае нигоҳ ку чӣ хел ман хонаву дар кардам ё нима дар кадаи раби нема ин корро ҳеҷ вақт намекунам астағфируллоҳ ҳечи не Мардак ҷон шиддат мекунам, дер накунем бо. ҳайфи қадар хонавдарӣ кардагим хай насиба ин будай таваккалш ба худо Анисҷон бачам, ва бача биё даста тобуша овқот тайёр шуда. майли я борҷа биёча я борҷа биё Чия бачаҷон тенҷиай? ва тенҷи я борҷа биёчаҷон нура дадам дод ки бихона Чияё? намедонам ами я варақам ҷамон ба шикафам дида Ваҳ, дид? Ту нишон додӣ? не я худаш дид Чӣ хе? равоша гирифта сабаб ки дида ҳама дар ҳаёт фикр мекардем ки барои зан моли дунёи муҳим аст аммо ман хатои калон кардам ба ту издивоҷ кардам барои зан моли дунё не барои зан нафс муҳим будай ту аз ҳамин рӯз иборатан дигар зани ман нестӣ шабе аз сӯзи дил гуфтам қаламро биё талил кунем ин гуна ғамро қалам гуфто ки ман бечора ошиқ надорам тоқати ин гуна ғамро надорам тоқати ин гуна ғамро ҳар коре кардӣ дар ҳаққи ман бидор ҳақ ба ҳақ дорад дили ошиқе ки сӯзондиш туро ба худо меспорад барои дар ишқат сӯзондан ҷавобаш ҳатман медӣ маро бо ғаму ғусса мондӣ дуоям мегирад мебинӣ ман аз чӣ кам будам ки манро бо ду чашмони кам дидӣ эй ваъда хилоф ман чӣ кардам ки аз ишқи ман ранҷидӣ ай ту беинсофу бераҳме бар дили зорам зади захме ай ту бевиҷдону бефаҳме зара
کسی را میبینی ناحقی کردی به عشقم آهی من نگیرد میبینی من از چی کم بودم که من را با دو چشمانی کم دیدی ای وعده خلاف من چی کردم تو از عشق من رنجیدی برای در عشقت سوزاندن جوابش حتما میدی مرا با غم و غصه ماندی دعایم میگیرد میبینی چی بود چه متوقع موندیم алло Лабай. мардак Лабай занак. мардак ам хонаро гирифтанӣ ҳастен ё не Мегирим шазанак, ягон рустухат ки. агар ки зану фарзандам дар кор бошам хонаро мехарем Ҳамаш майл у чам чико мекуна тоқа. охи мардак ман дар хона дига зиндагӣ карда наметавонам дар қишлоқ дига истода наметавонам Сабр ман бояд бирам шаҳр келин куҷо ямин холаҷон аз миён келин куҷо мери бачам мо қати бачатон аз шаҳр хона харидем хола модар бехабару шумо хона харидед шумо дар хонаи ман намегунҷе дар кулбаи ман духтарҷон ман дар бисатум як бача дорам шумо мара ай бачам ҷудо мекунед уже дер шуд хола раҳи бозгашт несте хонаро харидем мо уже худо зиндагӣ ай худоҷон куҷое бошед худо нигаҳбонтон бошад ман чӣ ба ёчам дур омадам зиндагӣ кардам ҳамсояи бологина дар хона қати оча чӣ кор мекард оҳи дили ёчам гирифт худоҷон чӣ кор кунам чоя биги оча бачам вақтушта гафи занта намегирифтӣ гӯш накардӣ ман хести гафи занта гирифтӣ ба ҳамиҷо расидӣ бачаҷон бахшиш очаҷон мебахшӣ очаҷон модар бахшандаи фарзанда ман туро мебахшам барои бачат боша бачаҷон ту зиқ нашав ман ба ду дида бачи туро калон мекунам оча бачаи мара калон кардан камбудӣ нестай иҷа камбудӣ амуай ки вақте одамизота инсонията вақти аввалаш шикаст медодай ку моли дунёӣ дар назараш наметова росте хонаро додам ша оча хуб кард дар кор нестай касе занг задест алло دادا اینم جای کارشما ده مگه خونه را خالی شد تز بیاین دادا чиай салом мухлисои беҳтарин албатта видеонавори дидем ба ҳаёти шахсӣ на хидм на инаи ховарак дилрабо на и бачаҷон анисҷонда дахл дорад танҳо видеоклип буд ин воқеаҳо бисёри баъд шидагӣ мо мехостем ки мақсади видеоклипи мо ҳамихе корора накунану ҳамихе наворро дар ютуб канало напартоянд боқӣ зиндаву ҷовид бошен давоми киноро фақат тамошо кунед ҳама вақт хушбахт бошен оилатонро ҳурмат кунед албатта мо дар иззати нафси ягон зани тоҷик намерасем албатта зани тоҷик ин фахри мо ҳастай ин ободии хонаи мо ҳастай зинда бошед